Эй аҳли тавҳид, эй мусалмонҳо, эй уммати ислом, ба ҳамдигар дар даъват кардан биёед, ҳамкорӣ бикунем, дӯстӣ бикунем, аҳли тавҳид ҳақро зоҳир бикунем. Даъвати мо ин шахспарастӣ нест, тоғутпарастӣ нест. Даъвати мо ин ба сӯи аллоҳпарастӣ аст, ба сӯи ибодати Роббулъоламин аст. Аллоҳ яктову танҳову бениёз аст. Даъвати мо ба сӯи тавҳиду рубубият, улӯҳият, асмо ва сифот, тавҳиди ҳукм ва мутобиат аст. Даъвати мо ба сӯи саодати хушбахтии ин дунё ва охират аст. Даъвати мо ба сӯи иззату сарбаландӣ аст. Даъвати мо ба сӯи покиву покдоманӣ, одобу ахлоқ. Даъвати мо ба сӯи ошкор шудани ҳақ ва дур шудан аз ботил ва ошкор шудани ботил ва тарк кардани он аст. Даъвати мо ба сӯи куфр битоғут ва бароат аз куфору мушрикин аст, ки бидуни ин ислом зинда намешавад. Даъвати мо иззати ислому муслимин аст. Даъвати мо ба сӯи татбиқи Қуръону суннат аст. Ба одобамон, ба ахлоқамон, ба некӯиямон, ба даъват карданамон, ба навиштанамон, ба насиҳат кардани ҳамдигарамон биёед ба ҳамдигар ҳамкорӣ бикунем ва ҳамдигарро дар ибодати Аллоҳ, дар некӯӣ, дар тақво кӯмак бикунем. Чӣ хеле ки Аллоҳ гуфт: таавану ала лбирри ваттақва. Кӯмак бикунед ҳамдигариро дар корҳои хубиву тақвову парҳезгорӣ. Сураи Моида ояти дуввум аст. Чаро ман гуфтам аввал бояд тавҳид бошад, тавҳида зикр кунӣ ва баъд аз ин ширкро ҳам ҳатман мардумро аз ширк боз дорӣ. Барои он ки аввалин амри Аллоҳ, бузургтарин амри Аллоҳ ин тавҳид аст. Чӣ хеле гуфтем: ва ма умиру илла лиябуду илаҳан ваҳда. Ва баъд аз ин мегӯяд: мухлисина лаҳу ддин, фаъбудуллоҳа мухлисина лаҳу ддин. Мо шуморо амр накардем магарам ин ки ягона Аллоҳ ибодат кунед. Дар як оят. Дар ҷои дигар Аллоҳ мегӯяд: мо амр накардем магарам ин ки мухлисона, холисона ягона маро ибодат кунед. Ва ма халақту лҷинна вал инса илла лиябудун. Мо халқ накардем инсону ҷинҳоро магарам ба хотири ягона моро ибодат кардан. Яъне аввалин чиз тавҳид аст, бузургтарин амри Аллоҳ тавҳид аст. Ва аммо бузургтарин гуноҳ ва бузургтарин ширк ва бигӯем бузургтарин ва бадтарин гуноҳе ки Аллоҳ ману шуморо аз ӯ боз дошт ширк аст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло чӣ гуфт? Иннаҳу ман юшрик биллаҳи фақад ҳаррама Аллоҳу алайҳи лҷанна ва маъваҳу ннар ва ма лиззолимина мин ансор. Ҳамоно ҳар касе ки ба Аллоҳ ширк қарор медиҳад, ба таҳқиқ Аллоҳ барои ӯ ҷаннатро ҳаром кардааст, бозгашти ӯ ҷаҳаннам аст ва барои золимон кӯмаке нест, нусратдиҳандае нест. Кофир ва мушрик барояш ҷаннат ҳаром аст. Ҳатто Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло ба паёмбар гуфт: ва лақад ӯҳия илайка ва ила аллазина мин қаблик лаин ашракта лаяҳбатанна амалука ва латакунанна минал хосирин. Ба ту ҳамоно ки эй Муҳаммад ба ту ваҳй кардем ва ба он паёмбароне ки пеш аз ту буданд ба онҳо ҳам ваҳй кардем ки агар ба Аллоҳ ширк варзӣ, агар ширкро анҷом бидиҳӣ, ҳамаи амалат ботил мешавад ва ту аз ҷумлаи зиёнкашидагон мешавӣ. Бубинед чӣ гуна Аллоҳ танбеҳи сахте ба паёмбар дод. Аллоҳ паёмбарро амр кард ки манҳаҷи даъватии ту бояд инчунин бошад ва баъд аз ин танбеҳ дод ки мо ба ту ҳам гуфтем ва дигар паёмбарон ҳам гуфтем: ва лақад ӯҳия илайка ва илаллазина мин қаблик лаин ашракта, агар ширк анҷом диҳӣ лаяҳбатанна амалук, ҳамаи амалат, амалҳо ба ту фоида надорад, ягон даъвати ту, ягон амалҳои ту фоида надорад. Бубинед, Аллоҳ паёмбарро гуфт: эй даъватгар, агар ту ширкро анҷом бидиҳӣ, ҷонибдорӣ аз ширк бикунӣ, ба мушрикҳо дӯстӣ бикунӣ, ин хидматҳои ту, ин даъватҳои ту, ин ранҷи ту фоида надорад. Лаин ашракта лаяҳбатанна амалука, агар ширкро анҷом бидиҳӣ ҳамаи амалат ҳабата аст, фоида надорад. Ва латакунанна минал хосирин, ту аз ҷумлаи хосирон ҳастӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло ошкору возеҳ баён кард ки мушрикҳоро намебахшад. Инна Аллоҳ ла яғфиру ан юшрака биҳи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Пас бузургтарин гуноҳ ки ширк шуд, аз ширк бояд дур бишавад ва даъват ҳам аввалан барҳазар кардани мардум аз ширк аст. Аммо бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, Биёед, ҳама якҷоя ба ин даъват нусрати худро расон.